Сарпарасти намоиш ширкати фармасевтии Ёсин М. Надин, ҳаво зӯр шуда имрӯз. Як қайроқума нарафтем, вой, қайроқум шуд. Ага, мерем. Хуб, шуд, тамом. Хусрав ако, ман чӣ фаҳмидам де. Зе? Асад то яка духтарбача шумура чапанокишба. Хуб. Диланги ҳама орзуи сахти сахташ мешудааст. Нафтига вай зебдаст, ҳама орзуи сахт? Шавҳар кунед, охи, ия зе мешуд дига. Ҳа, ҳа. Шумо ҷандаку бид, ман шумурда гирам, валашма. Бекор шумо мерасам ку ман. Ҳа, манда, манда. Кони кӯр шавам, манда, Надин. Я. Шуд, шуд. Не, не, шумур, шумур. Фақат чишмиту пӯшти шумур. Нагурези ко? Не, охи, ман туи пахта куҷо меравам? Чишмиту пӯшти шумур. Хуб. Чишмиту пӯшти секинтар шумура. Секин, секин, саросима нашуд. Бо айдат набарод. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94, 93, 92, 90, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ассалому алайкум. Шумо нағзӣ? Дурустми? Зоти шумо бахтам. Тақдири ман шумо шуд. Чӣ хел бахт? Шумо мана мегирид занка. Дидид, ман мехоҳ худо нопарӯ кард. Мегирам? Ҳа. Ман асад то яка шумурдам. Ман орзу карда гирдам, мана шумо пайдо шудед. Бекор ба не. Занка мегирам. Шумое. Шунидам чӣ? Ҳа. Ман ҳозир мегирам. Шинед. Ба Ютуб канали Таҷик Шоу Кидс обуна шавед ва аз суҳбат бо кӯдакони ҳозирҷавоб ҳаловат баред.